Ман бародари азиз, ҳамин ман эътиқоди ақидаи худ ма бугум, имрӯз дар рӯи дунё, дар ҳамин рӯи дунё ҳеҷ мусалмоне ранги тоҷик мусалмон нест. Асан Илал амам, вперёд! Имрӯз дар рӯи дунё, дар рӯи дунё ҳеҷ мусалмоне ранги тоҷик мусалмон нест. Чӣ қадар муҳаббате ки тоҷик, яъне тоҷики мо, ин қадар мусалмоне ки ин мардумай, дар рӯи олам ҳамин хел мусалмон вуҷуд надорад. Мы ничего не боимся, алҳамдулиллах. Нечего нам бояться. Эти мунафиқи тоже пускай в другое место идут их пугать. Ино инаи ужаса дидаги, ино кашей бессмерть дидаги, миё яку ё кино кинои чира аҷускан пира. Ин қадар мусалмоне ки ин мардумай, дар рӯи олам ҳамин хел мусалмон вуҷуд надорад. Ба масҷидҳову дигарро рафтан фоида надорад. Мутахассиси зиёд шуд, мухтасар инженер, техник, дигар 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 мо тайёр кунем. Он масҷид рафта аз масҷид чӣ мегирад? Вай чӣ мегирад? Ай масҷид ҳичи намегирад, ҳичи намегирад. Ин қадар ихлосе ки ё доранд, ин қадар муҳаббате ки инҳо доранд. Оное ки ҳиҷоб ба сар мекунанд, баъзан вай мекунанд, пеш аз ҳама ин бесаводӣ, бемаърифатӣ аст. Саводи кофӣ надоранд онҳо. Ӯ ҳам гумроҳ гаштагон, ҳатто аз ҳамон зиндагии худашонро намедонанд, чӣ кор мекунанд. Оята намехонам, чунки ҷаноби олӣ, он суханҳое ки шумо гуфтед, ҳамаш оят, ҳамаш ҳадис буд. Хурофотпарастиву гумроҳӣ ва тақлиди куркурона сабаби халал расонидан ба маърака ва суханони қабеҳи ғайриинсонӣ задани шаҳрванд Усмонов Абдуҳанон гаштааст. Номбурда бо шунидани садои мусиқӣ ба хонаи истиқоматии бародараш Усмонов Абдуманон ворид шуда, тӯи домодию арӯсии бародарзодааш Усмонов Абубакрро, ки бо иштироки 60-70 нафар меҳмонон баргузор мегардид, вайрон намуда, бо суханони таҳқиромез иштирокчиёни чорабиниро аз хона рондааст. Тибқи нишондоди Абдуҳанон Усмонов, ӯ бародарзодаашро огоҳ карда будааст, ки тӯйро бо мусиқӣ нагузаронанд, танҳо бо роҳи исломӣ, яъне никоҳи мусалмонӣ кофӣ аст. Замоне ки ӯ базми мусиқиро дидааст, ба ғазаб омада, худро идора карда натавонистааст. Вобаста ба ҳолати мазкур нисбати Абдуҳанон Усмонов аз ҷониби кормандони раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон чораҳои маъмурӣ татбиқ карда шуд. Ай ҳамо Арабистон да мо дар ҳамин Русия хубай, ки мере шаҳрвандит мета, бибин, ҷои кор ки ҷой да мегирӣ, дукон месозӣ, аренда мегирӣ. Танҳо сатру сиёҳпӯшӣ ва куркурона тақлид намудан ба фарҳанги бегона нишонаи боиффат будани занону духтарон нест. Ҳеҷ мусалмони рӯи олам ранги тоҷик мусалмон нест. Бовар кунем, бародарони азиз ва гиромӣ, ҳамон арабе ки мегем, тамоми кайф, тамоми занакабозӣ, тамоми хароҷотҳои исрофҳои бигем, дигар ҳад канор надорад. Ҳамин қадар бугӯй, ҳамин қадар бемаънигиҳои зиёд дорад. Вале, бародарои азиз ва гиромӣ, биз бошем, зинда бошанд. Ин қадар моро ҳатто, бародарои азиз, агар бовар кунед, бовар кунед, нафаремон ки ҳатто намоз намехонаду, аз як хел ҳамон мардумеро ки мо шумо имрӯз таъриф тавсифшон мекунем, аз ҳамоно да бовар ки ба инсофтару бораҳмтару ба эътиқодтару ба имонтарам бовар. Асан. Аз ҳамин лиҳоз, бародарои азиз ва гиромӣ, мо ҳамеша аз мардуми худмон бояд мадҳ кунем, ситоиш кунем. Беҳтарини мардум мардуми мо. Савол мекунанд, бародарои азиз, бовар кунед, ман дар саволҳои ҳамин мардум, ман ин гапҳоро аз куҷо мегӯм? Ман аз диди худам, аз менишинам, мегардам, мебинам саволҳое ки мардум бар ман метаҳад. Нилуфарро кормандони полис ва кумитаи кор бо занон ҳамроҳ бо чаҳор зани дигар дар як мусофирбар барои доштани рӯсарӣ ва фаҳмондадиҳӣ ба идораи полиси ноҳияи Сино бурданд. Даромадем, тақрибан 15-20 занҳо, духтаро буданд. Баъд ба мо гуфтанд, ки занакҳои хушрӯ худтона чӣ даихе печонден, нафасотон намегира, и чӣ афт ин либосотона, иҷа шумода на Афғонистона, на Эрон, биравен гум шавен Афғонистон ё Эрон, баъд иха либосотона пӯшен, види шаҳри моро вайрон кардем гуфта. Мо отчёт меспорем, ки чанд нафар кашидем сатрошона, ба ҳама расид, ба ман надоданд, гуфтанд, ки тамом шуд. Ман гуфтам, ба кадом асос, дар куҷои қонун омадагие, ки шумо бо зан ихали рафтор кунед? Ки гуфтанд, ту зан нестӣ, ту худозадаӣ, ту иғвогарӣ. Гирифта мега, чӣ бало назадаира, дурӯға кардеса, спектакл кардестай. Гирифта мара бурдан ба подвал. يا كريم الوالدين، حوضك الصافي المبارد وردنا يوم